ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали мо. Бонвони азиз, шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. Ширкати Атомӣ дар Тоҷикистони азизамон дар арафаи кушодашавӣ аст. марҳамат, онҳое ки мехоҳанд бо мо ҳамкорӣ кунанд, ба рақамҳои рӯи экран нависед. якҷоя дар командаи ман кор ва фаъолият мекунем. наворҳое ки дар рӯи экран мебинед, инҷо кушодашавии ширкати Атомӣ дар ватани азизамон, яъне конференсияи бошукӯҳ гузашт ва онҳое ки мехоҳанд бо мо маҳз дар командаи ман ҳамкорӣ кунанд, бори дигар такрор мекунам ки ба рақамҳои рӯи экран нависед, ба духтарои командаи ман муроҷиат кунед, бо мо ҳамкорӣ мекунед. барои мариноват кардани гӯшт ман аз ҳамин соуси гранатавӣ истифода мебарам. ҳам гӯшта мулоим мекунад ва ҳам маззаи хуш медиҳад. булаззат мешавад гӯшт. барои моҳӣ ҳам истифода бурда мешавад. хулоса умуман барои ҳамин мисной блюда. истеҳсоли Озербойҷон аст. хеле стеклянный, шишаи стеклянный ва ана акнун соускати мариноват мекунем. имрӯз гуляш тайёр мекунем. шуштам анамихел майда мекунам. духтаро ман он қадар майда намекунам. анамихел то пухта наша, баъд уже гӯшт об мешавад кам кам. гӯшти мо намак кардагӣ буд духтаро, ба ҳамин хотир намак намекунам. анамин танҳо соускати ва дар охир мурч ва дигар приправаҳои илова мекунам. ана шуд тамом. акнун ҳозир компот ба духтаро анами хел овочаи хушккардагӣ илова мекунам. компот сухафрукти гатӣ мешавад ва дар охир апелсин илова мекунам. хел апелсин. меҷӯшад ҳозир ва шакар илова мекунам. тамом тайёр мешавад. чеснок илова мекунем духтаро. чесноки сушёный. ана ҳамин чесноки сушёный духтаро бӯяш баландтар мешавад. ман бисёр вақт ҳамин яъне чесноки хушккардагӣ истифода мебарам. свежи он қадар хел бӯяш баланд намешавад, бӯи баланд намекунад. ана ҳамин чеснок беҳад бошна аст. аз светофор харидорӣ мекунам. ана қариб тайёр шуд. падлифи мо қариб тайёр. вақте ки хӯрокатон шӯр шуд, яъне намакаш баландтар шуд, метонед картошкаи анами хел тоза кунеду майда накарда целиком дар дохили хӯрок монед. шӯрии хӯрока ба худ мегирад, яъне картошка намака мегирад, хӯрокатон намакаш баланд намешавад. ана ҳамин хел духтаро лайфхак барои шумо. ана ҳозир фарзандом мебиёд. инҷо бошад дина булочка кати сосиска в тесте тайёр кардагӣ будам. барои шумо навор накардам, ростига вақт надоштам. акнун ин дафъа барои шумо ҳатман видео мекунам тарзи булочка омода карданама. инҷа варени кати монанди пирашки, варени дар дохилаш. ана хел беҳад болаззат мешавад. инҷа сосиска в тесте тайёр кардагӣ будам. уже фарзандо мактабба гирифтанд. мактабба ман доимо ягон намуд выпечка тайёр мекунам. ҳатман духтарон метиям қати сабои мактабба метиям. дарои ман дар мактаб афғон намехӯрам. маъқул не хӯроки мактабба. мехотир ман аз хона албатта ки ҳар рӯз ягон намуд выпечка ҳаст. баъдан духтаро оиди ана ҳамин
декоративный велосипедик пурсидагӣ будед. Ина ман аз Wildberries заказ кардагӣ будам. Wildberries ба декор для дома нависед мебурояд. Ҳамин чизо ҳамаш мебурод. барои худаман беҳад приятный. Дина ман фикс прайс рафтагӣ будам. фикс прайс баям духтаро беҳад ҳамин хел барои декори хона бисёр чизо баровардагӣ, новинкаҳо. рӯзҳои наздик ба фикс прайс меравам, видео мекунам барои шумо. чизҳое ки дар фикс прайс ҳаст, ҳозиро беҳад чизҳои ҳамин хел интересный, ҷолиб бисёр шудагӣ барои декор. баъдан оиди анаин пурсидагӣ будед. инам духтаро ман аз Wildberries гирифтагӣ будам. инам нархаш где-то 400 рублей буд. барои худаман беҳад маъқул. баъдан духтаро оиди анаин инам пурсидагӣ будед. ин ваза, анамихели ваза барои гул. инам ҳамин хел духтаро 400 рубли харидорӣ кардагӣ будам. беҳад барои худаман писанд омадагӣ. мешавад ки ҳамин гулоша гиред, дигар гул монед. масалан ҳамин эвкалиптоя гирифта ягон гулои тюльпан, садбарг, фарқ надорад. беҳад чизи удобный. баъдан духтаро оиди нигоҳубини гул. ман аз фикс прайс харидорӣ мекунам. як намуд барои гул ҳозир дар вай ҳаст, нишон медиҳам. ана ҳамин духтаро гумми оми навиштагӣ. мягкое удобрение барои гулҳо духтарои азиз. пудинаи агарота духтаро ман ба яхдон мондагӣ будам. ина бинед ягон дигар нашудааст. ҳозир компот ба илова мекунем. ҳам компоти фоидаовар мешавад, лечебный, ҳам болаззат мешавад. ина дар охир илова мекунем духтаро. дар охир илова мекунем. беҳад компоти болаззат мешавад. самбусаҳои заказной тамошобино аз Соҷида. аҷоиб. Нет, тамихай медина. Аҷоиб омадааст, аҷоиб. Молодец, Соҷида. аҷоиб шудааст. Не тоҷики гап зан ки ҳама хафа шуд ки мо рӯси гап мезанем ҳаргуна. фаҳмидӣ? ана тамошобино, самбусаҳои Соҷидамоҳ тайёр шуд. беҳтарин келин, беҳтарин хуштомад. аҷоиб. хамири слоённи духтаро худамо тайёр кардагӣ будем. пешакӣ дар морозилка меистад. намихел барои он ки вақте ки дар кор шуд сразу формировать мекунем. самбусаҳои гармакак тайёр мешаванд. Анна, а мы одного... Так, расскажи правила. Да? Правила. Так. Тут совсем по-другому. Да, все. Маш, мне, пожалуйста, не мирного туалета. Нет. Давайте, все. Вот это вот высыпается после... Короче, говоришь, мы знаем. Пончик. Ну, он это убивается. Да мы знаем. Давай. Давай. Все, давай. Давай объясни всех, короче. Да все, давайте уже. Мы никогда не знаем. Ладно, все, давай. Раз. бо унвони зебо инҷо бошад баҳри шумо атрҳои беҳтарини истеҳсоли Арабистонро пешкаш менамоям.
атрҳое ки дар таркибашон феромон доранд ва бӯи устувор доранд, яъне стойкӣ ҳастанд. боз шумо метавонед лосьон, гел, крем ва дигар чизҳоро аз хоҳари мо дастрас намоед. Барои маълумот ба анҳамин рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Покажи-ка. Я еще эти скажу. Город засыпает. Высыпается мафия. Тут две мафии. Так, город засыпает. Ну, засыпается город. Эта ночь была знакомство, так что никого не убили. Сделали свой выбор. Высыпается полицейский. Кто полицейский? Полицейский делает свой выбор. Полицейский сделал свой выбор. Делает свой выбор. Он сделал свой выбор. Город просыпает. Так, ну, этой ночью мафию...